салом алайкум дӯстон. Дарси имрӯзаи мо реаксияи химиявӣ. Яке аз мавзӯъҳои асос аз ҳама дар мавзӯи даркҳои химияи ғайриорганикӣ и ҳамин реаксияи химиявӣ аст. мо сабт мекунем реаксияи химиявӣ. Якум реаксияи химиявӣ худаш чист? Реаксияи химиявӣ гуфтам ин ҳодисаеро мегӯям ки дар натиҷаи он аз як модда моддаи дигар ҳосил мешавад. Аз як модда моддаи дигар ҳосил мешавад, мегӯям ҳамин реаксияи химиявӣ. Реаксияи химиявӣ ин табдили моддаҳои аввала, яъне реагентҳо ба моддаҳои охира, яъне ба продуктҳо мегӯям реаксияи химиявӣ. Мисол, мо шумо якта мисол меорем. Чӣ мисолш наметавонам. Мисол, мо як варақа мегирем, ин моддаи аввалае. Мо агар бусӯзонимш, аловаш бикунем, дарш битем, баъди реаксияи мо ҳосил мешавад хокистар, яъне аз як модда моддаи дигар ҳосил шуд, мо мегӯям реаксияи химиявӣ. Мо дар бораи реаксияи химиявӣ мегӯям реаксияи химиявӣ вобаста ба таркиби реагентҳо ва продуктҳо ба намудҳои зерин ҷудо мешаванд. Яъне реаксияи химиявӣ 4 намуд мешавад. Мо дар химия 4 намуди реаксия дорем. Якум намуди реаксия пайвастшавӣ, таҷзия, ҷойгирӣ, мубодила, мувоза. 4 намуди реаксия дорем. Барои хушрӯтар фаҳмидани реаксия шумо бояд мафҳумҳои асосии химияро такрор кунед як бори дигар. Яъне ба мафҳумҳо ба ӯ чӣ дохил мешавад? Оксид, асос, намак, кислота як бор такрор кунед аз дарсҳои пеш, баъд шумо мавзӯи реаксияро хушрӯтар мефаҳмед. 4 намуди реаксия будаем. реаксияи химиявӣ 4 намуд дорем. Якум намуди реаксияи пайвастшавӣ. Реаксияи пайвастшавӣ чист? Реаксие ки байни ду моддаи содда ё ки байни ду моддаи мураккаб рафта, дар натиҷаи як моддаи мураккаб ҳосил мешавад. Як моддаи мураккабтар ҳосил мешавад, мегӯям реаксияи пайвастшавӣ. Яъне мисол, мо агар ягон моддаи аллакатӣ, ягон моддаи Б агар реаксия барем, пайвастшавӣ ягонаш маълум мехташ. Ҳар даим бояд пайваст шавад, бичаспанд. Пайваст шавад мешавад А, Б. Яъне мегӯям реаксияи пайвастшавӣ. Дуюм намуди реаксия реаксияи таҷзия. Реаксияи таҷзия ба чапанаи реаксияи пайвастшавӣ мебошад. Чапанаи реаксияи пайвастшавӣ. Агар мо дута моддаро ба якдигараш пайваст кунем, ҳосил мешавад якта модда. Агар мо ҳамин моддаро камтар гармш кунем, ин модда таҷзия мешавад, яъне ҷудошавӣ. реаксие ки дар натиҷаи он аз як моддаи мураккаб, як моддаи мураккабаи якчандта моддаи содда ҳосил мешавад, мегӯям реаксияи таҷзия. А, Б таҷзия мешавад, ҷудо мешавад якдигараш ба А плюси Б, яъне чапанаи реаксияи пайвастшавӣ. реаксие ки дар натиҷаи он аз як моддаи мураккаб якчандта моддаи содда ҳосил мешавад, мегӯям реаксияи таҷзия. Дигар намуди реаксия реаксияи ҷойгирӣ. Ҷойгирӣ маънош чист? Як элемент, яъне як модда ҷойи як моддаи дигарро мегирад, ҷоалиш мекунанд, ҷойгирӣ мекунанд. Мисол, агар А ҷамъи Б се бошад, яъне моддаи А танҳои моддаи Б се моддаи мураккабе. реаксияи ҷойгирӣ чист? Реаксие ки байни моддаи содда, яъне як элемент, ва байни моддаи мураккаб ду элемент рафта, дар натиҷа элементе ки танҳо, яъне соддаи ҷои яке аз элементҳои моддаи мураккаба мегирад, яъне ҷошам мегирад, мегӯям реаксияи ҷойгирӣ. Агар А бияд ҷои Б-ро бигирад, Б ҷои А меравад, ҷоалиш мекунад, мешавад А қатъи се мечаспад, плюси Б агар иҷа биёрад, мешавад Б. яъне реаксияи ҷойгирӣ чист? Қоидааш. реаксие ки дар натиҷаи он аз як модда, реаксия байни моддаи содда ва моддаи мураккаб ки дар натиҷаи моддаи содда ҷои яке аз элементҳои моддаи мураккаба мегирад, мегӯям реаксияи ҷойгирӣ. дигар намуди реаксия реаксияи мубодила ё муовиза. реаксияи мубодила ё муовиза байни дута моддаи мураккаб меравад. А, Б плюси С, Д. дар натиҷаи реаксияи мубодила муовиза моддаҳо қисмҳои таркибии худро иваз мекунанд. Агар осонтар бигем, яъне моддаҳо канорид ба канорид мечаспанд, мобайнӣ ба мобайнӣ мечаспанд. аввал охир мечаспанд, мобайнӣ мобайнӣ мечаспанд. яъне А қатъи Д мечаспанд, мешавад АД, АД плюси Б қатъи С мечаспанд, мешавад чӣ? СБ. реаксияи байни ду моддаи мураккаб ки дар натиҷа моддаҳои мураккаб қисмҳои таркибии худро иваз менамояд, мегӯям реаксияи мубодила муовиза. якум дарсе ки мо имрӯз мегзарем, ин реаксияи пайвастшавӣ аст. реаксияи пайвастшавӣ як бор дигар мегӯем. реаксияи пайвастшавӣ чист? реаксияи пайвастшавӣ реаксия мегӯям ки байни ду моддаи содда ё ки ду моддаи мураккаб рафта, дар натиҷаи якта моддаи мураккабтар ҳосил мешавад. Мисол дар инҷа элементи калиро овардианд, бо хлор пайваст шудаанд, ҳосил кардаанд кали хлор, яъне пайваст. ду элемент ба якдигараш пайваст шуда, як моддаи мураккаб ҳосил шуда, мегӯям реаксия чӣ? реаксияи пайвастшавӣ. барои мавзӯи реаксияро фаҳмидан шумо бояд як чизро бидонед. ҳамин мақсади реаксия чист? ҳамин мақсади реаксия шумо бояд бидонед ки мақсади ҳама намуди реаксияҳо ин бояд формуласозӣ бошад.
سازی. یعنی اگر شما موضوع فرمول سازی خشوع بدونید، یعنی برای فرمول سازی دانستن شما باید کیسلاتا و درجه یکشایی خشوع‌تر بدونید. اگر شما کیسلاتا و درجه یکشایی خشوع‌تر بدونید، شما فرمول ساختن بتونین، مفهومی یک سر میفهمین، یعنی در یک سر خطا نمیکنین. بسیاری آدمایی که در موضوع یک سر خطا میکنن، همون سببش همینه که کیسلاتا و درجه یکشایی خشوع نمیدونن. дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. Ссилкаи он дар описания гузошта шудааст.